ҳамасола 1 июн дар саросари ҷаҳон ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон ҷашн гирифта мешавад. биёед аз сокинони кишварамон пурсон мешавем, ки ин рӯзро чӣ гуна ҷашн мегиранд ва ояндаи кӯдаконашонро чӣ гуна дидан мехоҳанд. шумо медонед 1 июн чӣ гуна рӯз аст? рӯзи кӯдакҳо, иди кӯдакҳо. шумо оё ин рӯзро ҷашн мегиред? Конечно, набераҳоро мебарам, тамошо мебарам. Пули ҷавонон ва кӯдакҳо ва карусело бурда ҳама ҷо тамошошон мебарам. боварие ки нисбати кӯдакон мешавад, шумо чӣ гуфтаниед? кӯдак медонед чизи неъмати беҳтарини одам аст. кӯдака бояд фаришта ёра ҳамчал дӯстдорӣ кардан дар кор, инора бисёр меҳрубонӣ кардан дар кор, тарбия додан дар кор, яъне вай ҷомеаи мода пешравӣ шавад. ана ино футбол омадестанд, ҳозир ояндаи моянд, кӯдакҳо ояндаи моянд. ташаккури зиёд. раҳмат. Якумин рӯзи иди кӯдакон. онро шумо чӣ гуна ҷашн мегиред? мо бо ҳамроҳии набераҳоам ва ҳамроҳи фарзандон набераҳомон озодии кӯдакон рӯзи иди кӯдакон пешвоз мегирем. нисбати зӯроварӣ ба кӯдакон ҳамеро гуфтанӣ ҳастанд, ки кӯдаконро ҳеҷ вақт вай кардан дар кор нест. гапи ганда ё ки гапи танбеҳ додан дар кор. рӯз кӯдакон оё ин рӯзро ҷашн мегиред? албатта набераҳом. нисбати зӯроварӣ ба кӯдакон чӣ гуфтанед? аслан дар ҷумҳурии мо ин чизо мушоҳида нашудааст. мумкин дар дигар мамлакатҳо бошад, ман дар ҷумҳурии худ мо ин чизо дар тӯли 70 соли умрам мушоҳида накардам. ташаккури зиёд. мадару модири меҳрубон тоҷикони мо. бо кӣ ҷашн мегиред? бо фарзандо бо набераҳомон нисбати зӯроварӣ ба кӯдакон чӣ гуфтанед? ҳеҷ ма зӯроварӣ кардан дар кор нест, меҳрубонӣ кардан лозим. ташаккури зиёд. саломат бошед. раҳмат. шумо медонед ки 1 июн чӣ гуна рӯз аст? намедонам. оё ин идро ҷашн мегиред? ҷашнҳо албатта бигӯ ҷашни кӯдакҳо хурсандӣ барои тамошо мебарем. боҳои бисёр тамошо мебарем. нисбати зӯроварӣ ба кӯдакон чӣ гуфтанед? кӯдакҳо ма гуфтанем, ки дар ҳамаи тоҷикистон тинҷӣ амонӣ бошад. фақат дар лабҳои кӯдакҳо ханда бошад. фақат хурсанд хоҳам ояндаи тоҷикистонро ба пеш баранд. ташаккури зиёд. саломат бошед. шумо медонед 1 июн чӣ гуна рӯз аст? салом алайкум. шумо медонед ки 1 июн чӣ гуна рӯз аст? рӯзи кӯдакон. оё ин рӯзро ҷашн мегиред? албатта бо кӣ ҷашн мегиред? набераҳом. нисбати зӯроварӣ ба кӯдакон чӣ гуфтанед? ҳатман зӯроварӣ карда нашад. кӯдакон тарбия кардан ва воя расондан дар кор, илм омӯхтан дар кор. ташаккури зиёд. миннатдорам. медонед 1 июн чӣ гуна рӯз аст? рӯзи байналмилалии кӯдакон. оё ин рӯзро ҷашн мегиред? меберем, бурем бачаҳо дорем, ҷашн мегирем, якдигарро табрик мекунем, суханҳои нав мебарем. нисбати зӯроварӣ ба кӯдакон чӣ гуфтанед? гуфтаниам, ки тарбия насб кардан дар кор, шароитҳо ҳозир вазнин. барои ҳамин бачаҳоям ҳар рӯз контрол кардан дар кор. куҷо мерад, чӣ кор мекунад, бо кӣ мешинад, чӣ хел мехонад, мактаби кай мерад, кай медод, ҳамина назорат кардан дар кор ва тарбия навбаш. воқеан кӯдакон меваи умри инсон, неъмати бебаҳои ҳар як оила ва давлату миллат мебошанд. дар фарҷам тамоми кӯдакони тоҷикистонро ба рӯзи идашон табрику муборакбод гуфта, барояшон умри дароз ва ояндаи дурахшонро таманно дорем.